шаби гузаштаро ки дастаи истиқлоли Тоҷикистон ба яке аз бузургтарин дастаҳои Осиё клуби Ал-Ҳилол бо ҳисоби камоли 4-1 дар доираи бозиҳои Лигаи Чемпионои Осиё ғолиб омад. Бемуғаббо метавон шаби Манчери номед, зеро он ҷо Манчер Сафаров ва Манчер Ҷалилов дубл карда Истиқлолро пирӯз карданд ки метавон кулли ҳаводорони футболи тоҷикро табрик гуфт. Аммо имшаб дар варзишгоҳи Эстадио дела Керамикаи Испания шаби Гризман буд. Салом мухлисони Барселона. Инак аз он 7 финале ки Барселона дар сурати ғалаба дар онҳо метавонад Ла Лигаро болои сар бардорад, 1-8 бо пирӯзӣ анҷом шуд. Ин маротиб Вилярреал дар муқобили Барселона байрақи бохт бардошт. Аммо ин ғалаба саҳлу сода ва беасабхорошӣ ба даст наомад. Акнун савол ба шумо бачаҳои оча, лақаби машҳури мухлисони Барселона дар Каталония чи аст ва барои чӣ онҳоро ин гуна ном гузоштанд? Ҷавоби худро дар комментария нависед. мо бошад сар мекунем. Реал дар Ла Лига аз поигаи чемпионӣ аллакай ақиб монд, аммо дар Лигаи Чемпионҳо имконияти хуб дорад. Аллакай рӯзи сешанбе, яъне 27 апрел дар доираи полуфинали Лигаи Чемпионҳо бо Челси рақобат мекунад. дӯстони мо дар ин бозӣ Реал Мадридро фаворит ҳисоб мекунанд ва ман риск карда маҳз ба ғалабаи Реал ставка хоҳам кард. Бо он коэффициенти 2/4 пешниҳод мекунанд ва ман 750 рубл ставка мекунам, яъне $10. шумо дар ин бозӣ натарсида метавонед то $10 ставка кунед, зеро махсус дар ин рақобат ставкаи бериск амал мекунад. дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисоботон бармегардад. ссилкаи бозӣ дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. Куман чун чанд бозии охир бо се муҳофизатгари марказӣ бозӣ кард ки аз сегонаи Пикел, Англе ва Мингеса иборат буд. Алба ва Дес ҳуҷумро аз канорҳо дастгирӣ карданд. Педри, Френки де Йонг ва Бускетс дар минтақаи такягоҳӣ ва Месси ва Гризман дар хатти ҳуҷум қарор гирифтанд. Бояд гуфт ки инак бозии 25 аст ки Вилярреал наметавонад ба Барселона пирӯз шавад. Ин силсила аз соли 2008 инҷониб идома мекунад ва бурдҳои дастаи каталонӣ 21 бозӣ буда, дар 4 бозии дигар мусовӣ қайд шудааст. Яъне Барселона дар нисбати Вилярреал гегемонияи мутлақ дорад. ё гуфти он гапо тути осонбароякро ёфтааст. Аммо тути имшаба чандон осонбаро набуд, зеро Вилярреал аввалин шуда ба задани гол даст ёфт. Дар яке аз ҳуҷумҳои Вилярреал вақте ки сегонаи хатти дифои Барселона футбол тамошо мекарданд, Чуквеза ҳамзамон Тер Штегенро фиреб дода тӯбро вориди дарвозаи Барселона кард. ӯ голи худро бо як рақси зебо истиқбол гирифту ба ҳамин тартиб ба иззати нафси Антуан Гризман ки аслан дар истиқболи гол бо рақс ҳатто аз рақоси диско Ҷими ҳам гузаштааст расид. ин кор дар дақиқаи 26 бозӣ рух дод. дар ҳуҷуми навбатӣ Антуан Серхио Асенхо дарвозабони Вилярреалро чунин дар ғафлат монд ки ҳатто худаш ҳайрон шуд. Аммо ана дар задани ҳамин гол гуфтан мумкин аст ки пули мегирифтад ҳалолат буд бача. шояд ҳамин рақси Чуквеза он қадар ба Антуан сахт расид ки бо задани як гол иктифо накард ва дар дақиқаи 35 боз як голи зебои дигарро дохили дарвозаи ҳариф кард. баъди ин дастоҳо андаке ором шуданд ва қисмати якуми дидор бо ҳамин анҷом шуд. ба назар чунин мерасид ки дар қисми дуюм каталониҳо дастаи Уна Эмериро ҳелҳели катакон мекунанд. аммо не, Вилярреал муқовимат мекард ва дар чанд ҳолат наздик буд ки ҳисобро баробар кунад. вале хатти муҳофизати Барса аз як голи хурда аллакай сабақ гирифта буд ки касеро наздик ба ҷаримагоҳ шуда намемонд. Месси чун ҳамешагӣ хело фаъол буд, аммо имшаб шаби бозингари Аргентин набуд. Набуд гуфтанам чандон дуруст не, зеро ӯ чандин зарбаҳои обдор ба ҷониби дарвозаи Вилярреал кард, аммо ҳардам Асенхо онҳоро мегирифт. вале имшабро шаби шатахӯрии Месси гуфтан мумкин аст. охир ин бечораро, агар умуман Мессиро бечора гуфтан мумкин бошад, то охири бозӣ он қадар задан ки бовар кунед Макгрегорро дар октагон ин қадар намезананд. аммо аз ҳама шатаи сахтро ӯ дар дақиқаи 64 аз Ману Тригеро хурд ки андак монда буд ки пояш шиканад. дар ҳоле ки Месси дар замин мехобид, режиссёр махсус Куманро нишон медод ва ваҷоҳати ӯро фаҳмидан душвор буд. то Лео аз ҷо хест ки чанд мӯи сиёҳи доштаи Куман сафед шуд. Месси аз ҷо бархест ва нисфи дунё ои сабук кашид. касе ин бозиро тамошо кард, маро дурӯғ гуфтан намемонад. охир дар пеш муҳимтарин бозиҳо бахусус бозӣ бо Атлетико истодааст ки бе Месси хело мушкил хоҳад буд. ин хулиганро бозибадар карданд, аммо бо бартари як бозингар ҳам Барселона ҳамоно муҳофизат мекард. гуфтан душвор буд ки Вилярреал 10 нафара бозӣ дорад, зеро онҳо ҳуҷумро сари дарвозаи Тер Штеген хело зиёд карданд, аммо на зиёда аз ин. омадани Серхио Роберто, Мориба ва ҳатто Усман Дембеле ҳам бозии Барсаро чандон тағйир надод, ҳарчанд ки Усман хело кӯшиш мекард ки мавқеи худро дар ҳайат
фаъолияти асосӣ баргардонад. Де Йонг ҳам имконияти хуби голзанӣ дошт. Дар чунин як маврид назадан осонтар буд аз задан, аммо туби задаи Френки ҷониби паррандаҳои осмони музофоти Кастелон рафт. Ба назар чунин мерасид ки Барселона қувваи худро барои бозиҳои боқимонда ба қавле эконом мекунад. Хулас, Барселона камбеки навбатии худро анҷом дод. Албатта он камбек бо ПСЖ кардан набуд, аммо як наздикӣ дошт. Он вақт ПСЖро ҳамин Уна Эмери роҳбарӣ мекард. Яъне ин бечора мардак доим аз ситами камбекҳои Барселона ранҷ мебинад. Ё гуфти бобои ғулом ҳамин Барселона Эмериро чап гирифтааст. Акнун як хушхабари дигар. Пешсози ҷадвал Атлетико Мадрид бозии худро дар Билбао бар Атлетик бохт. Агарчи мадридиҳо бо 73 хол дар садри ҷадваланд, аммо Барселона бо захираи як бозӣ ки он рӯзи 29 апрел дар Камп Nou бо Гранада баргузор мекунад, бо 71 имтиёз дар зинаи сеюм мавқеъ гирифтааст. Реал ки дар зинаи дуюм қарор дорад 71 хол дорад ва дар сурати ғалаба бар Гранада Барселона ба ҷои тозаи якум мебарояд. Ба қавли мухлисони Барса ҷои қонунии худро мегирад. Беҳтарин бозингари ин дидор бошад Антуан Гризман дониста шуд. Охир кия мешуд? Ӯ Чиквезаро ҳам голзаниро нишон дод, ҳам рақскуниро. Бораи имрӯз тамом. Бо ҳамин таби болида нашри имрӯзаро ба итмом мерасонем ва бошад ки он ҳам таби шуморо ҳам болида карда бошад. Дар ҳар сурату маврид, шаб дар хобу рӯз дар бедорӣ Барселонаро дӯст доред. Охир ин даста лоиқи ҳама дӯстдориҳост ва ҳамчунин канали Барса тиҷиро низ аз ёд набароред. Зеро мо бе шумо мухлисон ҳеҷ чизем. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.